иқдоми асфалтпош кардани роҳи нақлиётгарди байнидеҳавии рӯстои бақоӣ дар пайравӣ ба дастуру ҳидоятҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдоми бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода роҳандозӣ карда шуд. Сокинони деҳаи бақоӣ таҳти роҳбарии раиси ҷамъияти Навобод Низомҷон Алиев, фаъолони деҳот ва пирони рӯзгордида дар марҳилаи аввал мунфарш намудани 3 километр масирро оғоз бахшиданд. дар ҷараёни ин ташаббус истиқоматкунандагони ин деҳа бо дасту дили гарм ширкат варзида ин ҳама ободиву сарҷамиро самараи даврони соҳиби истиқлолӣ арзёбӣ намуданд. мо анами асфалт сар кардем, насиб боша анами ба ташаббуси мардуми бақоӣ, ҷавононе ки мо дар Россия кор мекунанд, ҳамин ташаббуси ба бачаҳои дар Россия кор мекардагӣ вақти бо ҳамкории ҷамоати Навобод шавқати 3 километр асфалт карданем. Раҳмат ба ҳамин халқи мо, ҳамиқа ёрдам кардам. Дар мобайни мо ҳамиқа 58-60 ба даромадем, асфалти дидагӣ нест. Асфалте ки буд дар ҳамин мобайни раҳи калони мо централни вайда 35 сол шид. Бо ҳавая нав карданем ба ташаббуси халқ. Мо хурсанд ҳастем. Ҳамин кора бо давоянда идома доданем. бояд зикр намуд ки барои босифати баланд ва дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расондани асфалтпӯш намудани роҳ техникаҳои зарурии роҳсозӣ сафарбар карда шудааст. дар давоми 10 рӯзи охир ин сеюмин деҳаи ҷамъияти Навобод аст ки иқдоми мунфарш намудани роҳро роҳандозӣ намуданд. ин ҳама корҳои созандагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, муҳимтар аз ҳама ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди маҳал равона карда шудааст. воқеан шаҳри Турсунзода дар роҳи вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ пешсаф буда, имрӯзҳо дар тамоми деҳаҳо бунёди иншооти ҷашнӣ, асфалтпӯш намудани роҳ, сохтани пулҳои нақлиётгард, насби симчӯбҳои оҳанию бетонӣ ва таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ бо суръати баланд идома дорад. ин раванд барои беҳтарсозии шароити зиндагии сокинони Турсунзода шаҳр мусоидат менамояд. тибқи иттилои масъулини мунфарш намудани роҳ дар оянда дар дигар деҳаҳои ҳудуди ҷамъияти Навобод идома меёбад.